духонагаи фурӯшии техпаспардор дар бинои навастройка бо таъмир ва ҳамаи чизу чорааш дар 7 километри шаҳри Душанбе. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Чӣ хеле ки гуфтем хона дар 7 километр ҷойгир аст. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Садбарг ва аз ин тараф 9 километр. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. манзараи пеши бино айни замон дар чорум ошёна қарор дорем. инҷо подъезд ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировка мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. духонага кардагианд бо масоҳати умумии 51 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% бо барқ ва об таъмин мебошад. дӯстони азиз, дар 7 километри ноҳияи Шоҳмансур ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. инчунин мактаб, масҷид, боғчаи кӯдакона, бозорча бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 560 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, чун ҳар вақта хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.